Ҳамдиёрони азиз, имрӯз 1 феврали соли 2024 хонаи ман меҳмонӣ омаданд аз Мастчои бостонӣ, бачаҳои Мастчо барои ниҳоли ангур харидан, барои ниҳоли анамин Аватарро харидан ва онҳо ҳамин ниҳоли пандерозаро дида ҳайрон шуданд, ки ин чӣ бошад. Бовар кунед, мардум мо бинанд, дар ҳайрат мемонанд. Лимона бинед, калониша 1 кило мебурояд, 1 кило мебурояд. Ин дарунаш пур ҳама одами омадагӣ подарка кардам. Ино бачаҳои мачоа мегӯм, чинда гиретон, немегӯн, шарм доштодам. Вайш вообще калони калон. Ин пандероза, ҳамдиёрони азиз. Ин лимона бинед, чӣ қадар дарунам ҳаст, ҳамҷо пур буд ку. Ин як мевае, ки бастан мегирад. Мана, ина бинед, бо бастуд аст, сабз. Мана, ина бинед, баста шудааст. Мана, бо гул карсудааст, андохта гул карсудааст. Соли дароз андохта гул карда мешинад. Бо куҷош ба ҳаст? Ана, инҷо баста шудааст, баста шудааст. Ана, мана, инҷоам бастагӣ. Ана ин, ҳамдиёрони азиз, ҳозир, акаҷон. Ҳамдиёрони азиз, инро панде роза мегӯям, ҳамин панде роза. Ино ҳамаш дарахтҳои Аватар, аз заминашам канда мегиред, агар ки хоҳед. Ана, ҳа, хуш омадед, бачаҳои мачо. Ҳамдиёрони азиз, ин буд як наворча аз дарахти пандероза ва меҳмонаҳои мо.